салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо боз якчанд хабарҳои дигара пешкаши шумо мегардонем. Тамошобинони азиз, хоҳиш мекунам бо диққат гӯш кунед, то ки шуморам аз хабарҳои нав, аз рӯйдодҳои нав бо хабар бошед. Агар ки ба саволҳои худтон ҷавоб гирифтан бихоҳед, барномаи ояндаро интизор бошед. Саволҳое ки равон кардагиен, иншааллоҳ ба ҳамаш ҷавоб мегардонем. Якумин хабари мо оиди дастур додани раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ барои ҷашни соли нав. Яъне ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст ки на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар саросари рӯи дунё имсол соли нава ҷашн намегиранд ва махсусан низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дод ки дар ягон ҷойҳои кишвар ҷамъомадҳо ва ҷашни солинавӣ карда нашавад. Яъне ки солинавӣ гузаронида нашавад аз сабабе ки беморӣ боз зиёдтар паҳн нашавад ва ирам яке аз пешгириҳои беморие ки мақсад дар ҷойҳое ки одам бисёрай, дар ҷойҳое ки рафту омад бисёрай мумкин аст ки беморӣ боз зиёдтар паҳн шавад. Ба ҳамин хотир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ва дастур дод ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли нав гузаронида намешавад ва бар зами ие ки соли нав гузаронида намешавад, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҳамаи бизнесмено бигем агар дастур дод ки дар соли нави мелодӣ аз вазъияти маъюбон ва ятимхонаҳо низ бохабар бошанд. Ба ҳамаи мо шумо низ маълум аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин намуд ҷашну чорабиниҳо аз ҳоли маъюбон, аз ҳоли пиронсолон, аз ҳоли ятимон бохабар мешавад ва бар зами ин бо ҳастанд соҳибкорони саховатманде ки мехоҳанд хайр кунанд дар ягон ҷо. Ба ҳамин хотир раиси шаҳри Душанбе дастур дод ба соҳибкорони хоҳишманде ки мехоҳанд хайр саховат кунанд, гуфт ки хайри худшона яъне ки аз ҳоли пиронсолон, аз ҳоли ятимхонаҳо дар арафаи соли нав бохабар бошанд. Хабари навбатӣ мо оиди воридот кардани нефт аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирифт ки дар соли 2021 ба ҷумҳурии Тоҷикистон бидуни гумрук воридот кунанд нефти худша. Яъне ки бе растамошка дар гумрук пул намегиранд барои ворид кардани нефт аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва гуфта мешавад ки ҳаҷми умумии маҳсулоти нефтӣ дар соли 2021 бидуни боҷи гумрукӣ вориди Тоҷикистон мешавад. 830 000 тонна гуфта мешавад, хабар медиҳад Ховар дар такя ба хадамоти матбуоти Вазорати энергетика дар захираҳои обии кишвар. Ва чӣ қадар газ ва чӣ қадар бензин, чӣ қадар дизел мақсад воридот мекунанд, ҳозиришам ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. Дар соли 2021 бидуни гумрук, яъне ки боҷи гумрукӣ воридот аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон 260 000 тонна бензини автомобилӣ, 310 000 тонна сӯзишвории дизелӣ, 40 000 тонна сӯзишвории ҳавопаймо, 30 000 тонна равғани гармдиҳанда, 40 000 тонна битуми нефтӣ ва 50 000 тонна дигар гази моеъ мефиристонанд. Ва ногуфта намона ки шартнома оиди хариду фурӯш кардан аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон оиди нефт аз соли 2013 байни ин ду кишвар баста шудааст. тамошобинони азиз, як хабари дигара ҳозир ба шумо хотиррасон мекунем. Дар интернет бисёр видеоҳо, бисёр роликҳо ма дар ҳамин бора махсусан худам дидам ки дар Федератсияи Россия ваксинаҳое ки бар зидди ҳамин беморӣ бироварданд, дар чандин давлатҳои дигар ки бироварданд, аввалан шуда роҳбарҳои давлат худшон, яъне президентҳои ҳамун кишвар ваксинара гузарониданд ва чандин роликҳоро дидем ки гуфтанд шахсиятҳо чиба дар Федератсияи Россия аллакай сеюмин тарзи ваксинара пешниҳод мекунанд.
президенти Россия ваксинаро намегзарона. Ва дар ибораҳози камтар ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. Федератсияи Россия ду ваксинае ки пешниҳоди ҳамаи шаҳрвандо кард ва пешниҳоди шаҳрвандои хориҷӣ низ гардонид, ӯ ваксинаҳо на камтар аз синни соли 30-40 буданд. яъне ки президенти Федератсияи Россия ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки мумкин аз 50-60 сола боло бошад. Ваксина ба ҳар синни сол ҳар намудаш торӣ мегирад. Ба ҳамин хотир президенти Россия таъкид карда дар як ҷаласа гуфт ки сеюмин ваксинае ки аз кишвари худаш пешниҳоди ҳама мешавад, тақрибан аз синни солҳои 60 сола бояд ӯра истифода баранд ва якумин шида бояд президенти Россия сеюмин ваксинаро худаш эмгузаронӣ кунад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар комментария саволотона бинависен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.